Дар масҷиду дар Каъба ба дунболи чӣ ҳастӣ? Дар масҷиду дар Каъба ба дунболи чӣ ҳастӣ? Аввал ту бубин, қалби касеро нашикастӣ. Ин гуна чаро дар пайи исботи Худоем? Ҳамсояи мо гушнаву мо сер бихобем. Ҷаҳон, эй бародар, намонад ба кас. Ҷаҳон, эй бародар, намонад ба кас. Дил андар Ҷаҳонофарин банду бас. Макун такя бар мулки дунёву пушт, ки бисёр кас чун ту парварду кушт. Чу оҳанги рафтан кунад ҷони пок, чу оҳанги рафтан кунад ҷони пок, чӣ бар рӯи тахт мурдан, чӣ бар рӯи хок. Афсонаи бетамизии оламро фаҳме куну вогузор бешу камро. Шайтон гардид қобили тавқи ғазаб, берун рондан аз биҳишт Одамро.